Шояд баъзеҳо баъди эфир тамошо кунед, шояд баъзеҳо ана дар прямой эфир тамошо кунед. Бародарои азиз, ҳамин чӣ ном дорад? Барои ҳамин Мубинаҷон каме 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 дигар мондагӣ, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, ки бародарои азиз, кӯмакотонро барасонем. Беҳади беҳад хуб мешавад. Як дастгирӣ кунед, шерои нар беҳад хуб мешавад. Ҳама касе якҷоя мешавем, дастгирӣ мекунем. Хуш омадед, ҳама каса хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед, бародаро. Лайкасан каҷо дар кулуште. Шид бураҷон, ҳамин кулушит метавонам ҳамин чира чӣ ка? Ҳамон номрои навистам, бародари азиз, ҳама каса хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизанед, тез одам бисоз, ҳамеша 38 ҳазори дигаш монда, маҳкамаш кунем. Фақат тез бародаро поделиться кунед, ҳама каса ба барвақтӣ 20 кас шудем, 20-та лайк нест ку, бародарои азиз, ҳамин ҳама каса поделиться кунед, иншоалло ки кумаша. Салому алайкум, акаи Ҷонибек, созӣ бураҷон, шукри Худо, созам, хубам, шумо созед, хубед. Бародарои азиз, ҳамин лайкҳотонро мондам, мардум бисёр ша, ҳамеша 38 ҳазори дигаш мондагиа. Як дастгирӣ дига кунем. Хуби хуб мешавад. Беҳад беҳад хуб мешавад. Як дастгирӣ кунем, бисту чанд нафар шем, поделиться кунем, поделиться кунем, 100 нафар ҷамъ шавад. Гӯе номроро, ҳозир номрошам мегӯм, ози як номрошам ҷамъ мемонам ози. Як дастгирӣ кунем, 38 ҳазори дигаш мондагиа. Салом ба ҳама, алайкум басалом. Ҳамҷа менависам номроша бигиред, ҳамҷа чӣ кунем, нависта пафтам бигир. Амҷа. На закрепить ш кардам. Шербачаи на закрепить ш кардам, номроша роӣ кестам, ҳама кас сообщество задам, шид ҳоҷӣ, 38 ҳазори дигаш мондагиай. Ҳара як балош кунед. Бародаро, поделиться кунед, поделиться кунед, ҳамира як хуби хуб мешавад, беҳад кори хубай. 38 ҳазори дига мондагиай. Бениҳоят, бениҳоят. Э, Ютуб дро. Не поиска. Номер хеле муҳоҷир мемирад. Э, ҳазор раҳмат, акаҷон, Аллоҳи меҳрубон ай шуморо розӣ бошад. Бираҷон, раҳмати калон шумода. Раҳмат, гап нет, ба пеш. Намедонӣ ки пас пас. Бародаро, як дастгирӣ, як дастгирӣ, поделиться кунед, ҳама каса поделиться кунед, 38 ҳазори дигаш мондагиай. Ҳеҷ пас шикан шуд. Чӣ гапай? Ҳамин мубинада 38 ҳазори дига мондагӣ. Ҳама каса, бародаро, ҳама каса як дастгирӣ кунед. 27 нафарем. Сбербанкҳо ина номраша карта ба номи Равшане Равшан. Навистесам там ничка гӯши битонӣ менависем ҷода. Не, не, ҳамша мекунӣ. Бародари азиз, як дастгирӣ кунед, як дастгирӣ. Беҳад хуб мешавад, як дастгирӣ кунед, беҳади беҳад хуб мешавад. Ҳама каса рафтем, як соат дар эфир бишинем, зур мешавад, буд мешавад мешавад, иншаалло. Беҳади беҳад хуб мешавад. Ҳама каса як дастгирӣ кунед. Ҳама каса бачаҳо ба пеш, акаҷон, гап нест, шербача, гап нест. Салому алайкум, ака, як падари касалӣ дорум, оператсия мегӯям, кӯмак кунед. Иншоалло, бародарҷон, мекунем. Ҳама каса поделиться ш кунед, амира. Рафтем, шербачаҳо, ҳама каса, ҳама каса ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед, иншоалло, бародарҷон. 18 нафар шудем, кӯя точка вообще сусти сусте рафтест. Сад як дастгирӣ кунед. Поделиться кунем, чанд қа метавонем поделиться ш кунем, одам бисёр шавқа тезтарак сбор рӯзи маҳкам шава, шаб ҷош ду зангш мезанем, мегӯем ки ака чанд қа шумо чӣ шумо, худаш бо мега ака. Оз ака падарашам шуме. Як поделиться кунем, бародари азиз. Ҳама каса. Ҳозир прямой эфир дарем, бираҷон, чӣ мекунӣ? Фаҳм рӯй ки ҳозир. Хоб, майли. Шербачо, як дастгирӣ кунед ҳама каса, ҳам поделиться кунед чанд қамати имо, ватсап. Мешава маҳкамш кунед, 38 000 дигаш мондага, беҳад хуб мешава. Ба ном карта, ба номи Равшан, бале, бале, бародаро, поделиться кунед, ҳама каса поделиться кунед, хуби хуб мешава. Беҳад, беҳад хуб мешава, бародаро, як поделиться шапш кунед. Салому алайкум, бародарони аҳли ислом, ҳазор раҳмат барои дастгириитон, Худованд аз шумо розӣ бошад. Омин, омин, ака. Иншоалло, брат, як соат баъд 10 000 тамом. Ина, бародарои азиз, 10 000 айноми Зикрулло Нургалиев, Нуралиев, ба фикрам, агар хатош кардем. Ина, бародаро, агар 10 000 акаи яка партоя, 28 000-и дигаш мемонад. Як дастгирӣ кунед, як ёрдам мекарден, ака, аз барои Аллоҳ. Иншоалло, бародарҷон Раҳматулло. Ин агар акаи Зикрулломон агар дастгирӣ кунад, чӣ ном дорад, 28 000-и дигаш мемонад, ҳеҷ чӣ намемонад. Ку як бародаро як дастгирӣ кунед, ку чанд қай ки ҳаст, ба хотири Аллоҳ. Ина, бародарҷоно, мегӯяд, ки як соат баъд, мақсад, 10 000-у шайма. Гап нест, шербачаҳо, як дастгирӣ, 28 на, 28 дигаш ҳеҷ нест, бародаро. Бисту чанд нафарем, як даст поделиться кунем, мардумо бидоранд. Иншоалло, ки то ҳамин шава маҳкамаш мекунем, беҳтарини беҳтарин мешавад. Ку поделиться кардан ҳама дар имо ё ватсап рӯй ки ҳам шиносота рӯй ки, мақсад, бидороем, бугӯ, ҳаминҷа кори хайр рафтестай. Ку як, бародаро, ку як дастгирӣ кунед, ҳа. Беҳад, беҳади хуб мешавад. Бениҳоят хуб мешавад. Ку дастгиритона. Бародари азиз, як дастгирӣ мекунем, ҳа. Иншоалло, ку як поделиться кунем. Чӣ шиносе дорӣ, биҷиқ ватсап, имо бидороем, ҳам мадам чӣ рӯиш кардан, ки бидором ҳаминҷа бугӯ, як кори хайре бидороем, бугӯ, тамом. Беҳад бисту чанд нафарем, бародаро, ҳама хаб карда истодааст. Шаш гап нест, навнавигарӣ, як поделиться ш ки ҳамин эфира, иншоалло, ки ҳамин шаб як сбор а маҳкам кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Як дастгирӣ кунем, шербачаҳо, як дастгирии хуби хуб кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Чё-то кам шудем, шербачаҳо, вообще ками кам шудем, беҳад кам шудем. Ҳар чи ҳаст, ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Ҳама хапай, бародарои азиз, хап накунед, ҳама кас як поделиться ш кунед. Ҳама конкурс тамошо дорад. Бародарҷон, ӯ худаш мешавад, иншоалло. Зикруллоҳ хайри кам мекарда, ки Худованд ба даргоҳаш қабул фармояд. Омин, омин. Ҳамин акаи Равшан, ҳамин акаи Равшан худаш ҳам истодагӣ, Равшан Абдуллоев, ҳамин акаи худшай. Ҳама каса, бародарои, ҳамин акара тоқа намонед рӯз, ҳама каса канала поделиться кунед. Бале, бародаро, ҳама каса, ина ҳамун бобои ҳамун кӯдак, бобои Мубинаҷон ҳамҷа дар ҳамҷа навиштааст, ҳамҷа ҳама кас як дастгирӣ кунем, бениҳоят, бениҳоят хурсанд мешавад ака. Беҳад, беҳад хуб мешавад. Боз суханҳои хуб нависед, акара дилбардорӣ кунед, вообще зӯри зӯр мешавад. Як дастгирӣ мекунем акара, иншоалло, ҳамин шаб сбор ша маҳкам мекунем, иншоалло. Ман бовар дорам, ки маради мо ҳамин шаб маҳкам. Иншоалло, ки боз бо чанд қай мешавад, ака, худаш ҳамҷа навиштан мегӯяд, ки чанд сум ҷамъ шуд, чӣ чӣ ҳамҷа худ менависад ака. Ҳама бисту чанд нафарем, хапем ку, бародаро, ягон чи бинависем ку, ягон чи. Ба хотири Аллоҳ ку як дастгирӣ гуфтаи худтона нишон бидем, хуби хуб мешавад. Чун одам кам шуд, бисту чанд, сию чанд нафар будем, бисту чанд нафар шудем. Як дастгирӣ кунем, бо беҳади беҳад хуб мешавад. Ака Ҷонибек, ин хизматҳои кардагитон Аллоҳи меҳрубон ба даргоҳаш қабул. Гап нест, ака. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Ака, ҳар чизе ки мекунем, ака, ҳар чизе мекунем, фақат ба хотири Аллоҳ худша. Аллоҳ шифо бидиҳад. Омин, бародарҷон. Як ҳаракат кунед, ака, ба пеш, акаҷон, гап нест. Ҳама каса ба пеш. Поделиться кунем. Бале, бародаро, инам биҷиқин ҳамиҷа. кунед, бародари азиз. Инҷа меҷиқӣ, инҷа поделиться, поделиться ро биҷиқ, бародаро, поделиться ро меҷиқем. Ин имо, ватсап, ҳама сайтот мебурад. Имо биҷиқ, чи шинос видео биги, роиш кунед, бо бинависем, ки ҳаминҷа имо. Худованд тара хору залил кунад, тамом. Э, Худоҷон, сарат дарда набинад, додаракам, гап нест, бародарҷон, гап нест. Алейка, ба Худо шифои комил тиҳад, омин. Мансура, ҳаматон ҳазор раҳмати калом. Худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Худованд ҳеҷ вақт хориро набинед, ягон вақт. Ҳамхел дар дастгири якдигар бошем, беҳади беҳад хуб мешавад. Бениҳоят хуб мешавад, бародари азиз. Ҳамин зуборо маҳкам кунем, ҳамин маҳкам кунем, ака, беҳад хурсанд мешавад, ба Худо. Аки намедонам, шуморо намедонам, ба Худо, ҳар як зуборе ки мепартом, то маҳкам нашавад, ба Худои, хеле хиёл мекунам, ки дар ҳамин, чӣ мегӯям, дар пушт як боре ҳаст, ки хеле ё қиртиқ, қиртиқаш истодагӣ ҳамко, ҳамхел фикр мекунам, ки мада тезтарак маҳкамаш кунем. Ду зубор подряд буд, аю модарашам маҳкам кардем. Ака, ман 50 рубл доштам, гузарондам. Гап нест, шербача, саломат бош, иншолло, баракат диҳад, иншолло. Бародаро, ина сию чанд нафар шудем, бо поделиться кунем, иншолло, ки ҳам зиёд чидан мегирем, иншалло. Ина Сбербанк ҳамаша ки принчика нол яка ки навистест, ина ҳамаро навистестай, бо хушам закрепить кардагӣ ҳастай. Фақат ҳаст чи ҳаст, ба хотири Аллоҳ бикунед. Ман қурбонат шавам, бачи очаҷонам, гап нест, акаи хушрӯз. Фақат ба хотири Аллоҳ, сию чанд ҳазори дигаш, ака, мегӯям, ку 670 000 буд, ака, мақсад ҷамъ кардем, омадем, дар сию чанд ҳазор местем, ака, имрӯз. Аки мегӯянд, ку кора кардем, бояд то ахир бикунем. Ки 600 000 буд, кардем, ки то имрӯз омадем. Барои ҳам, хабардоро, як ҳаракати дига кунем. Мекунам. Америка, гап нест, видео ки ждать дорам. Ай Аллоҳ. Ку, бародарои азиз, як дастгирӣ кунен, як дастгирии хуби хуб кунен, беҳади беҳад хуб мешавад. Фақат ба хотири Аллоҳ. Сию чанд ҳазори дигаш мондагия, 38 000 буд. Иншоалло, ки уже шидагия, бародар, уже процессам мумкин, ки ками камаш монда бошад. Бо менависем, ака, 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 куя бинависем, чанд қай ку, чанд қа шидагия. Акаи Равшан худаш ҳамҷо ҳастай. Иншоалло, ки беҳади беҳад хуб мешавад. Эй Аллоҳи меҳрубоне, Худованд. Ку, дастгириро, бародаро, фаромӯш накунед. Чанд қа метавонед, дастгириро фаромӯш накунед. Ҳарчи ҳаст, ба хотири Аллоҳ видеоро поделиться кунед. Бале, бародаро, видеоро поделиться кунед, чанд қа метавонед, мардум бидрояд. Шояд як шиностон, як читона, шояд поделиться и шумо мебинед, беҳад хуб мешавад. Ҳозир дар ҳамин ватсаптон скриншот карда мепартом картара, акаи ҷони, бехоб, гап нест, акай, гап нест. Бародаро, ба Худо, гаптон надорам барои дастгиритон, ҳар як зубори, ҳар як чизе ки мепартоем, ба Худо, хай намедонам читон бигӯм. Не ки беҳад беҳад миннатдорам, ки дастгирӣ мекунед. Все мусульмане, я не могу. Помогайте, пожалуйста, для маленькие дети. Бале. Касе ки наметавонад, бародарҷон, поделиться ш кунад, ҳаққаш як дуо кунед. Ҳамин қасда мақсад сум надорӣ, ёрдам карда наметавонӣ. Поделиться ки барои ёру рафиқ дароӣ, ки шояд ки ҳамо бибинанд, ҳамира ёрдам кунанд. Ана чӣ ном дорад? Ҳамон одаме ки хайр мекунад, ёрдам мекунад, ту сабаб мешавӣ, иншаалло, ки савобшам дар тан мерасад, бародарҷон. Бале, бале, чанд қай сум мепартем, хайртонро Худованд қабул кунад. Салом аз номи шербачаҳои панҷ. Гап нест, Али Усман. Ку як шербачаҳои панҷ, ку як нишон биден хитона, ку як биҷунбонед, ку ҳамин хоҳарака як зуборчоз маҳкам кунем, ку як биҷунбонед, ку мебинед, бобиш ӯз рӯй мекунад чекша. Ина, бародари азиз, оз мегуфтам, ки чанд ҳазори дигаш мондагӣ. Ҳози як минут. Минут шумода мерасонам. Ҳозир дар калькулятор ина мезанем. 572 плюс 62 184, 62 184 рубл. Биёй, хелеш кунем. Ози, як минут, бародарои азиз, ози мебинем. 572 ҷамъи 62 баробари минуси 670. 36 ҳазори дигаш монда, шербачаҳо. Ки ҷои панҷен, шербачаҳои панҷ. Машааллоҳ, гап нест, бародар. 36 ду ҳазор ҷамъ шуде, бародаро. 36 ҳазори дигаш мондагия. Як дастгири дига кунед, шербачаҳо, чанд қае ки метавонем. Накоз чек шароӣ кард, беҳади беҳади на, бародарои азиз. Намедонам, нишон метиҳад, наметиҳад. Ина, бародарои азиз, 62 142 рубл мондагиай. Ҳаминҷози ҷамъ шудагиай. Ана, 572-та ҷамъ шуда буд. Мақсад, мо гуфтем, чӣ кардан, бурдан, ховиш кардан. Ҳам 572-та, мақсад, бо ина шасту чанд та ҷамъ шудагиай, 670-та дар корай. Сиву чанд гуфтем, 36 ҳазор дигаш мондагӣ ку. Як шерои нар, як хитона биҷунбонем, хе як ҷои панҷ мешавад, шербачаҳо. Ҳамин хоҳаракам аз тарафи панҷ мешавад, шербачаҳо. Ҳамин хоҳари мо, шумоам аз тарафи панҷ ай. Фарқи нест, аз панҷ, аз Кӯлоб, аз Душанбе, Қурғана, ҳама мо мардуми мусалмонем, алҳамдулилло, аз Тоҷикистонем. Ин фарқи нест, ки ӯ ай панҷа ёрдамаш накунем, ё ки ай Кӯлоба ёрдам, ё ки ай Душанбе, ё ки ай Помир, ай касе ки як ҷой ҳаст, мо ҳама, алҳамдулилло, мусалмонем, ёрдам кунанд дар кор. Мақсад, Мубинаҷон як бор ай больница ҷавоб додагиам, бародаро. Як бор ҷавобш додан. Ана, чӣ ном дорад, барои пул надоштанашон як бор, бигем, ай таи наркоз ҷавобш доданд. Вақте ё наркоз ҳама чиза мегӯям, оператсия мекунем, пула, мақсад, пардохт кунем, ки мо оператсия, мақсад, ҷои тайёриш кардагем ба оператсия, мегӯяд, ки пул нест, мақсад, мо надорем пуле, ки шумо мегӯем. Бояд Мубинаро ҷавоб доданд. Хайна, ба шукронаи Худованд, бояд рафтем, видеош кардем, ҷамъ кардем. Ана, чӣ ном дорад, ана, ҷамъш кардем, бародарои азиз. 572 ҳазор ҷамъ шуда буд. Уже бурда гуфтем, барои хоҳиш кунем, ҳамин 100-та гашт монда, 98-та бигирем да монда буд. Мо гуфтем, иншалло, ҷамъаш мекунем. Ина, иншалло, ҷамъаш кардем, 36 ҳазори дигаш мондаги. Акамон, агар касе буд, ака Зикрулло гуфт, 10-тага як соат баъд агар ӯ ака партой, агар, иншалло, 26-та гашт мемона, ҳечи нест. То агар, иншалло, буд мешава, мебаранд, сумшам метиҳам больницада. Рӯзи душанбе, насиб Худо хоста бошад, чиш мекунанд, оператсия. Мо Хуҷанди Хуҷандам гуфта истед, боз ҳам хурсанд мешаванд. Бале, иншалло, иншалло. Э, туро мегӯянд, ту одами ҳаром, ростӣ мегӯянд? Бале, бародарҷон, мо одами ҳаром, ба гуфтед. Ҳусейн Ниёзов, ҳар чӣ ки шумо мегӯем, мо ҳамо қабул. Мо барои бандагон чизе ки бошем, барои ма ин муҳиме нест. Фақат мо барои Худованд, ба Худованд рост бошем, ба ягон бандаш не. Ӯ хеле мега, ӯ хеле мега, ну гуфтаам гӯем, ҳам ҷояш мо. Хулоса, темаро мо алиш намекунем. Кор кори зуборай, ҳар чӣ мехоҳӣ, фикр мекунӣ, ақидаи ту ку. Бародаро, як дастгирира фаромӯш накунед. Не фаҳмидум, акаҷон. Ака ба одамои ниёзманд ёрдам метиҳа. Бародаро, бо як чизи дигар мегӯям. Ҳаст, хайҳо, блогере ҳаст, ки блогерое ҳастае, ки мегӯяд, ки мақсад замхи зубор мекунад, чӣ мекунад, ман иқа ёрдам кардам. Не, бародарои азиз, ҷони сози, тинҷи, шукронаи Худо, созам, хубум. Хеле бадбахтора эътибор натев. Не, бародарҷон, вақте ки ӯ моро ҳақорат кард, мо ӯро ҳақорат кардем, мо ай ӯ чӣ камӣ дорем, бародарҷон? Ӯ моро як гапи сахт гуфт, мо як гапи сахт бигӯем, мо ай ӯ чӣ? Барои ҳамиқа, бародарои азиз, ака, созӣ, соз бошӣ, соз бошӣ, шери нар, гап нест, бародарҷон. Низом Одилов, гап нест, шербача. Ҳама каса дастгирӣ мекунем. Ӯ пули дигараш намонда, 40 нафарем, 400 рубли, 500 рубли уже буд мешавад. Бародаро, як дастгирӣ дигар кунем. Ягон бародари хайрхоҳ медонем, поделиться кунем, ҳамҷа бидуре бибина, иншаллоҳ, ки мешавад. Барои он бародаро, ҳар касе дар инҷа ҳақорат мекунад, ҳар касе ягон гапи сахт мегӯяд, сразу саросима нашин, ҳақоратш накунем. Чунки ӯ ҳақорат мекунад, моам ҳақорат мекунем, ҳечи фарқият надорем як ҳамдигармон. Фақат мегӯем, Худованд ҳидоятш кунад, ки ӯам бародари хуб шавад. Тамом, ҳамиқа гап. Ку поделиться кардан будем, бародаро. Барои ҳамин қадр, бародарои азиз, иншоалло, ки ҳамаш мешавад, фақат зиқ нашавед. Ҷони, честно, одамай, ман шоҳидам, чӣ хеле кора буд мекунад. Як чира надониста ҳар гап нагӯем, ки ҷон, Тоҷикистон ба пеш. Гуфтам ку, ҳар чизе ҳаст, сартонро вайрон накунед, фақат ба хотири Аллоҳ якдигарро ҳақорат накунед, ягон чӣ накунед. Барои ҳамин, бародарои азиз, кадом бародаре ки медонед, ки хайрхоҳем, чизое мешиносем, поделиться кунед, бинависед, ки ҳаминҷа бидро, ҳамин хоҳарам хеле мушкилӣ дорад. Беҳади беҳад хуб мешавад, беҳад хуб мешавад, бародаро. Салому алайкум, чӣ хизмат, додар? Хизмат ҳамин, бародарҷон, ҳамин хоҳарак 36 000-и дига намераса, як дастгирӣ мекардем, беҳади беҳад хуб мешид, беҳади беҳад хуб мешид. Салим Офисал, ку билетора накардан гир охи, хайри муҳоҷир чӣ? Ку билетора накардан гир охи, нафаҳмидам. Далер Ибрагимов, Аллоҳ шифо диҳад, омин, омин. Ман туро ҳақорат накардам, фаҳмидум. Не, бародарҷон, ман ягон чиз нагуфтам, бародари азиз. Науҷи яхес ҳақорат кардам, амро мегӯям. Мо ягон кас ягон чиз гуфтанӣ нестем, бародарҷон. Як шер, бачаҳо, билетҳоро гуфтан гирифтӣ, чӣ гуфтӣ, бародарҷон? Вақти билет нест ҳозир, фақат вақти хоҳарака дастгирӣ кардана. Билета бо дар Ватсап менависед, иншоалло, ки мешава ҳамаш. Фақат дастгириро фаромӯш накунед. Ҳамин хоҳарро ҳамин шаб як бало кунем, сбор ша маҳкам кунем, беҳади беҳади беҳад хуби хуб мешавад. Ака, ман кӯмак дар кор барои падарам, хоҳиш мекунам аз муҳоҷирон. Зиндаву обод бошӣ. Раҳматулло Исмоилов, агар ки дар Тоҷикистон бошӣ, дар Ватсап бинавис, ҳастанд бародаро, апо ҳастанд, ки мақсад мераванд, мебинанд, иншоалло, мекунем. Мешава ҳамаш, намешава, кози ҳамин мобина яс партои мо бо хита қапем, бародарҷон. Фақат гуфтӣ, фаҳмидем, гуфтем қабул, дар Ватсап мо бинавис. Ҳозир кори мубина буд чава, иншоалло, бо мебинем. Хӯш, бачаҳо, як дастгирӣ кунед. Окей, дар кадом рақам ман Комрон? Бародарҷон, Комронҷон, дар инами рақами намондагиам ку, дар болои мақсади ҳамҷа мондагиам ку, 926 398 57 37, 36 000 дига намерасад. Комронҷон, ба фикрам, агар фаромӯш хато накунам, хеле ай бозорӣ, ба фикрам. Агар битонӣ, бародарҷон, ҳамиро як хизмат кунӣ, ҷамъ куниш, беҳади беҳад хуб мешавад мардуми бозорда. 36 000-и дигаш намерасад, иншоалло, ки 670 та бина ҷамъ кардем, то иҷаро омадем, беҳади беҳад хуб мешавад. Эй Аллоҳи меҳрубон, беҳади беҳад. Кӯшед, бачаҳо, як дастгирӣ кунед. Окей, гап нест, Комронҷон, як ҳаракат кунем, кӯшиш шава, як чиз хуб. Шаби ҳаматон бахайр. Чӣ гап аст, акам Саидабону? Иҷода гап ҳамия, ки ҳамин Мубинаҷон оператсияшда 36 000 дига нарасидааста. Ҳамира як дастгирӣ дига мекардем, беҳади беҳад хуб мешид. Ҳама каса як дастгириш кунем, беҳади беҳад хуб мешид. Шаби хуш, Аллоҳ шифо диҳад, омин. Гап нест, Далер. Як дастгирӣ хуби хуб кунем, беҳади беҳад миннатдор мешавад, мақсад, оилаи Мубинаҷон. Ман боварӣ дорам, ки дастгирӣ мекунед. Ҳама каса як. Э Аллоҳи меҳрубон. Худованд ҳама хайратонро қабул бигардонад. Ҳар як чизе ҳаст, иншоалло, ки неъмате ҳаст. Алайкум салом, Суман. Аллоҳи меҳрубон шифои комил диҳад. Омин, омин. Сума, омин. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Э Аллоҳи меҳрубон. Мавзӯъ чӣ бошад? Мавзӯъ ҳамин хоҳарак дар пирасашда сум дар коре, бародар. Меша ё апа меша, ё хоҳар меша, ака меша. Омин, омин. Алейкум салом, Умар. Умарҷон, алейкум салом. Бародарои, ҳама каса дастгирӣ мекунем, фаромӯш накунем дастгириро, поделиться фаромӯш накунем, партоем дигаруда. Беҳади беҳад хуб мешавад. Алейкум басалом, бародар Довудхан. Ҳама каса канала поделиться мекунем. Бале, бародаро, видеоро поделиться кунем. Беҳади беҳад хуб мешавад. Бародаро, шуда кам шудем. Чё-то сусти суст. Вообще 20-та хамидем, 50, қариб 50 хес боз суст шид. Ҳама баромадиста, чӣ хеле кадест. Як дастгирӣ мекунем, шербачаҳо. Чё-то ками кам, бародарои азиз, ҳама ба хапа, ҳеҷ ка гап намезана, ҳама хап кардааст. Скоро 40 мешем. 40 ке мешем? Бисёр ҷаноита нафаҳмидам. Иншоалло, то пагоҳ ҷонамон бошад, мекунем чо бо чени зурастмон, иншоалло. Главный, модаро дилтӣ кунед, то нороҳат нашавад. Бале, бале. Скоро 40 мешем, иншоалло, иншоалло, гап нест, акаҷон, ба хотири Аллоҳ дастгирӣ мекунем, иншоалло. Аллоҳ шифои оҷил насиб кунад. Омин, омин, Суман. Иншоалло, 40-ам мешем, ҳамаш мерем, фақат дастгирии шумо қатъӣ. Алейкум салом. Ҳамзаев Комилҷон, алейкум салом, бародар. Иншоалло, ҳамаш мешавад, фақат дастгирии шумо дар кора. Алейкум салом. Муҳаммадраҷаб Исмоилов, алейкум салом, бародар. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша ҳамеша. Дар куҷое бошед, набошед, ҳеҷ гоҳ дарди сартонро набинем. Кора соза, ака, хуб аст, шукри Парвардигор. Бародаро, поделиться кунед, иншоалло, хуб мешавад. Ҳар касе аз 1 рубля, 10 рубля, 100 рубля, чанд қадр ки метавонед, бигзоред. Кай бояд гузаронда шавад оператсия? Оператсияш рӯзи душанбе, насиб, ба хости Аллоҳ, рӯзи душанбе. Паноҳтон ба Худо, паноҳи шумо ба Худост. Рӯзи душанбе, иншоалло. Иншоалло, бародарон. Ман, бародаро, умед дорем, ки мешавад. Акаҷон, и чӣ касале? Касали дил, дилша оператсия мекунанд. Бародари азиз, як дастгирӣ кунед, беҳади беҳад хуб мешавад. Беҳади беҳад, бародаро, ку поделиться кунед ҳама каса. Акаҷон, карта несте, карта ҳасте ку, Умарҷон. Акаҷони, карташ ҳасте, наку 926 398 57 37 ку равшан мебирояд. Ҳасте картача? Боло чиро би закрепить кардагим. Сбербанк нестагие ку. 926 398 57 37, ҳам Сбербанк дора, ҳам Ватсапи ҳамо одам хича номраи абиши дастишам кор мекунад. Занг бизанед, хатиш гап занем, бо ягон дилбардориш кунем, беҳад хуб мешавад. Ҳазор раҳмат ҳаматона, ки дастгирӣ мекунед то ҳамин рӯз, мақсад мардума, беҳади беҳад хуб мешавад. Ҳамин сию чанд ҳазор дигаш мондагия ҷамъ шавад, хуби хуб мешавад. Беҳади беҳад хуб мешавад. Зинда бошӣ, ака, гап нест, бираҷон, Умарҷон. Худованд аз шумо розӣ бошад. Омин, аз шумоам розӣ бошад. Бародаро, як дастгирӣ кунед, ака, ҳамин шабзуборро маҳкам кунем. Як соат бошам ҷо мешинем, андеву ҳамин зубор маҳкам, 30 минута, 20 минут дигар мешинем, ҳамин зубор анде маҳкам шавад. Ҳамин зуборо маҳкам кунему, баъд бір мақсад хӯрем, ай пишти кору бор мо бо. Бародарои азиз, ҳама хаб накунед, гап занем ку. Ҳама хаб ай чӣ хеле. Як дастгирӣ кунем. Бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, ҳама каса ҳам. Ҳастем, бародаро, як дастгири 34 нафар шудем. Ҳамин 1 рубли, 10 рубли, 20 рубли партем, уже буд мешавад ҳамин зубо. Ку як хитона нишон диҳед, шербачаҳо. Так, клапани чеҷа барои патент гап за, ака. ТҶК чанд сом расход мешавад, патент макаданиум? Ки точно намедонам, ҳозир аниқ бо маълумоти пурраи пурра надорем ҳозир, иншоалло, ба ӯ борам гап мезанем. Клапани росташ маҳкам ҳаст, дилуш ду шкоф дора, бародаро. Ина, бародаро, бобиш нами Равшан Абдуллоев бобиша ина нависиста, ки клапани росташ маҳкама, ҳам дилуш ду шкоф дора, бародарои азиз. Дастгириро фаромӯш накунед, ба хотири Аллоҳ як дастгирӣ кунед, хуби хуб мешавад. Беҳади беҳад хуб мешавад, бародарои азиз. Бениҳоят хуб мешавад. Ва як шкофиша ростӣ намедонам, ки чӣ кор мекунанд ҳам больницада, иншоалло ки. Акаҷон, вазъияти граница чӣ хел ай? Гуфтан, ай моҳи декабр ба мобилизатсия мешавад, рост ай? Агар донед, ҷавоб диҳед. И ҳамаш гап ай. Сафа фовай сафа, ҳамаш гап ай, дурӯғ ай. Ҳамаши бовар накунед ба ин чизо. Ку дастгирӣ шуда сусти суст. Биёед, хел мекунем, бародарои азиз, як чиз дига мекунем. Ҳар касе ки масалан ҷои хайр кард, просто як плюс монад инҷа. Ҳама каса ина рафтем, бародаро. Касе ки инҷа хайр накард, не ки 100 рубл ё 50 рубл, 20, просто як плюс, плюсакото намонед. Ку чанд касе, ку 25 нафар чанд плюс мешавад? Ку бинем инҷа, ку 25 нафар чанд плюс дар инҷа мешавад? Ё ҳам хел бинем, просто тамошо карда нестам мо. Ку мебинед чанд. Аллоҳ нигаҳбон боша. Омин, омин, Ашур. Омин. Ку бисту чанд нафарем, ку иншоалло. Ба шумо барори кор, ака, иншоалло мешавад. Халқи тоҷики мо раҳмдилу бономус аст, иншоалло. Сайдабоно, иншоалло, иншоалло. Якта Ашур уже плюс кун. Бародарои азиз, амира худтон ответ бидиҳед. Ман ягон чи ответаши наметавонам. Худтон медонед, ҳами чӣ ном дора? Чӣ номаш навиштагия? Ина, машоалло, уже хеле хеле сум ҷамъ шудагӣ. Ина бо 2000 дига зиёд, таи 2500 дига ҷамъ шуда, бародарои азиз. 36 бошад, 34 000 дига мондагия. Беҳади беҳад. Беҳади беҳад ина хуб шудеста, бародаро. Иван Петрович ина плюсакша монд. Беҳади беҳад. Ина, бародаро, уже ду нафар ҳам уже будаст. Ду нафар, бародарои азиз. Ду кас уже, 26 нафар, ду кас уже хайрашам гузаронд. Бародарои азиз, касе ки тамошо кардед, айни ҳол занг назанед, ки дар эфир ҳастем, шербачаҳо, намешавад гап задан. Э, Худованд нигаҳбонтон боша, шерҳои Аллоҳ. Ҳаматонро Худованд нигаҳбон боша, ҳар ҷое ки ҳаст. Ҳамеша Худованд нигаҳбонтон боша. Гапто надорам, дастгирӣ мекунем, ба Худо. Шер энда шер. Салому алайкум, созен, хубен, саломатиё, кору боро соз? Шукри Парвардигор, созам, худат созӣ, хубӣ, саломатиё хуб, ҳама тарафа тинч. Чӣ ҳол дорӣ? Кор хуб, зиндагиё хубе, фарзандо, аҳлу оила, падар, модар? Ҳозир як минут. Ҳозир як бародар занг зестай. Агар ҳамин бародар ҳозир як минут. Ҳозир мебинем, бародар, чӣ нукта бошад. Ку бародари азиз, дастгирия фаромӯш накунед. Иншаллоҳ, бародарои азиз, гап нест барои пули. О, салому алайкум. Алайкум, сози, шукри Худо, шукр, шукр. 34 000 да ё 36 буд, 10 000 ҷо парафтам. Бале, бале. Иншолло, иншолло. Гап. Ширка хеша боз ҳал кунем, ӯ биёрунда ҳалаш мекунем, дасти химонда. Хуб. О, ҳамроз ҳами шид чи? Хуб, хуб. Не, бародаро занг мезананд, ҳалаш мекунем, мега ози пула бо чӣ ки дасти мо бия, байни мо ҷамъ мекунем, мега. Барои ҳам бародаро хеле ширдило ҳастанд, ки занг мезананд сар аз даги кора. Шумо соз бошед, гап несте, хуб. Плюс гап несте, Саидабону. Шумо соз бошед, гап нест, гап нест. Салом, ака, Худо ай ту розӣ боша, ака, ба коре ки мекунен, и хоҳарҷона ҷарроҳӣ мекунанд. Иншоалло, бародари азиз, як чиз гуфта намонад, ки мо вақте ки рӯзи сум ҷамъ мешавад, видео мекунем қатъи ҳама бобош, ки миннатдорӣ иншоалло ҳамаро мерасонам. Баъдан, баъди оператсия Мубинаҷон бароя, иншоалло, бо видеош мекунем яктага, ки мардум бибинанд, ки ҳоли Мубинара чӣ хел хирсандай. Бовар мекунед, ҳамин чиликош, чиликои дасташ, поҳош, лавош ҳаминҷо кабутанд, мефаҳмед, гудака кабутай. Ҳамин лавош ҳамин галношка кардаги, хеле каб, хеле сиҳа, кабуд сиҳа ку, чӣ хел бигӯм, агар ҷигара гова мекуши, ҷигар дор куд, анта лавои гудак ҳам хелай. Бовар кунед, ҳар касе ки пеш бара бо бибина, бо мефаҳма. Ҳозир як чиза нишонтон метавонам, бародари азиз, Мубина дар больница ҳастай. Ҳозир як чиза нигоҳ кунед, на? Бобоч имрӯз рӯй кард. Ина шербачо, Мубинара бинед, хоб дар больницай. Ина съёмкаш ка бобош ина даруни больница дай. Ай очаш кардагия, бобош чӣ мекунад, ина съёмкаша бинед, даруни больницай. Ина хобе бечора. Съёмкаш кистай. Чанд ки хай метонем, хоҳарҷони моро рӯзи душанбе иншоалло, иншоалло, бале, иншоалло, рӯзи душанбе оператсияш мекунанд. Маша Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Дар кадом больница, акаҷон? Ростӣ намедонам больницаш ки ҷост. Ина ки ака як бор бинавис ҳаминҷа, ҳамин ҳаминҷа, ака биҷон, як бор бинавис, дар кадом больница бошад. Ҳозир менависем, иншоаллоҳ. Ҳозир бародарои бозорам иншоалло ҳозир ҳаллаш кунанд кора, борам маҳкам мекунем ҳамин эфида, иншоалло, ки бо хуби хуб мешавад, беҳад хуб мешавад. Бениҳоят хуб мешавад. Чилай то ҳамин як соати роҳ нара мешинем, иншоалло, ба хости Аллоҳ. Як дастгирии шумо фақат. Иншоалло, ба хости Аллоҳ мешавад ҳамаш. То имрӯз ака дастгирӣ кардан истиш чи як намешавад, иншоаллоҳ мешавад. Беморхонаи Бакулева, Рублёвка шоссе 135. Ина бародаро, кадомед ки бо агар аз пеш дидан мехоҳед, ина, бародарои азиз, Беморхонаи Бакулева, Рублёвский шоссе, 135-ум ҳамун дом мешавад. Дар ҳамин Москва ҳай, бале, бале. Рублёвка, ном Рублёвка, кадом тараф даимна? О, дар Москва. Сбор дар картаи кӣ ҳай? Дар картаи Бобиш, дар картаи хичон, бародари азиз Садриддин Саидов. Акаҷон, рӯзи душанбе аниқ оператсия мекунанд ша? Бале, бародарҷон, иншаалло, рӯзи душанбе оператсияш мекунанд, иншаалло. Ба корота сар кардӣ? Бале, бале, Аминҷон Орипов. Бале, бародар, сар кардам. Ягон гап гуфтанӣ будӣ? О, иншоаллоҳ мекунанд, бародарҷон. Ина падараш ҳамҷа, бобиш ҳамҷа навиштааст. Иншааллоҳ мекунанд ша. Рӯзи душанбе оператсияш мекунанд, иншааллоҳ. Соати 8:00, соати 8:00 саҳарӣ бояд рӯзи душанбе оператсияш кунанд, бародарои азиз. Ки Сабринчики нолия удалить наки, ягон каса удалить наки, ягон чорни списка напарто. Гуфтам ку, ҳар касе ки бад менависад, ба Аллоҳ месупорем ша, тамом, ягон чиш наки, Худованд ӯро нигаҳбон бошад, тамом. Ӯам бародари мо, шумоам просто камтара гумроҳанд, тамом. Ака, ира бин, чӣ мега. Гуфтам ку, бародарҷон, аҳамиятш натеҳ. Ҳар чӣ ки мега, просто камтара Худованд ҳидоятш кунад, тамом. Бародарои кам дигаш монда, иншоалло, зега бозор ку ответи хуб битам, беҳади беҳад хуб мешава. Намедонам, хай, ба Инстаграм дар як одами дигаам навис, ки камтар ёрдамаш мекунем. Хай, ки ош Худованд. Ирӯза мо 4 моҳ интизор будем, акаҷон, иншоалло, рӯзи душанбе оператсия мекунанд, иншаалло, ба хости Аллоҳ. Агар, бародарои азиз, як чи дигарро фаромӯш накунем, ки иншоалло, агар рӯзи душанбе дар Москва бошам, иншоалло, ман худам ба ҳамуҷа мерам, дар ҳамуҷа прямой эфир мекунем, бародарои азиз, агар дар Москва бошем, иншаалло. Хай, ки чӣ бигӯм, намедонам дигар, ба Худо. Ҳарчи ҳаст, ба хотири зоти пок мешавад. Э, ба Худо, гапто надорам. Барои ҳар як дастгиритон, барои ҳар як чӣ гапто надорам. Худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. Куҷое ҳастед, нестед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Мегӯянд ку, мақсад мо дар количество не, качество дар кора. Мо ҳамин камам бошем, зато метонем. Ки 670 000 чия, бародарои азиз? Мегуфт баъдаҳан як одам, ваҳ, 670 000 бугӯ, мега, бози 100 000 ё 200 000 хе блогера бупрам, амира сбор ку, гӯ, ваҳ, мега, ман наметонам ша. Не ки 670 000-ай шид ку, ина ҷамъ шид ку. Ҳамаш барои чӣ? Ҳеҷ вақт одам бояд чӣ накунад. Ҳамаш ба хотири Аллоҳ мешавад. И мо бандаҳо фақат сабабгорем, тамом, бародарои азиз. Дила мо бояд кушод бигирем, ҳамаш мешавад, бародаро. Аллоҳ бисёр меҳрубон ай, ака. Эфири шумо сабаб шид шердилон занг задан, дар даст дарозӣ кардесанд, иншалло, иншалло, бародаро, иншалло, ҳамаш чизе ҳаст ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз. Мунира, кори мара кай буд мекунен? Ай куҷои тифлаки бегуноҳ? Ай 5 мешавад, синни 5, шаҳри Туз. Худованд ай ту розӣ бошад, акаҷон. Акаҷони Ҷонибек, ба меҳнатҳое кардагитон, иншалло, иншалло. О, акаҷон, рост, ёрдам мекунем, иншалло, иншалло, чӣ ба не? Ҳамаш фақат дастгирии шумо. Аллоҳ шифои комил, умри дароз ва зиндагиро насиб гардонад дар ин хоҳари бемор. Омин, омин. Садриддин Саидов. Барои хабардори ҳамин якҷоя шем, мумкинам бисту чанд ҳазори дигаш мондагӣ ҳамира. Ӯ қай намондагӣ, бисту мумкин ёки 20 000 ё 30 000 шуяке. Ку ки ака, ҳамҷа бур бинавис, чанд ҳазор шуд, ҳамхе бинавис ҳамҷа. Ку шербачаҳо, як поделиться, як поделиться шапш кунед, хуб хуб мешавад. Кулобшоу ку, як поделиться ш ку. Алейкум салом, бародарҷон Кулобшоу. Худованд нигаҳбонат бошад, шербача. Реклама чанд сум мекунед? Узайр, ана чӣ ном дора? Узайр, бародарҷон, ман як чиз мегӯм, Худо шифо диҳад, омин. Ҳамин рекламаи хита 5 сум, инам чӣ реклама, ҳамин кори хуб боша, 5 сум, инами бародар, дар ҳамун суме ки дар реклама мада метӣ, инами хоҳарак да бизгаро, ина матра рекламата бепул мекунам, бародар, мешава ина? Чӣ гап шид сбор? Сбор, иншоалло, таи сию чанд ҳазори дигаш мондагия, киҷон Кулобшоу. Агар битонӣ, Клубшоу, хитам я эфир ки ҳамин сурати главный дар ҳамҷо ҳозир роид мекунам, дар ковер мегӯям, буги я эфир ки там дар ҳамҷо дар сайтат ягон як ним соата, як соат биши, ҳамҷо ҳамин чиз бор ҷамъ шава. Э бош, яка гапат надорум, гап нест. Узайр 08 ҳамун пуле ки реклама, бародарҷон, омада метӣ, ҳамун пула дар ин парто чек шама дар рое ки бародар бугӯ, ина ман хайра кардам, тамом, ман тура бепул рекламаш мекунам. Э боши, яка гапат гап нест. 65 800, не, 66 000 шуда. Як бор дига мегӯм, то ки чанд сум мондагӣ, бародари азиз. 670 минуси 572 минуси чанд? 65, хайна, 66 ҳисобаш мекунем. Минуси 66, 32 ҳазори дига мондаги, шербачаҳо, 32 ҳазори дига ша. Ку як дастгири дига кунем, як дастгири дига, бародари азиз. Гаптон надорам барои дастгириётон, ба худо, гап нест. Барои ҳар як дастгирие ки мекунем, гаптон надорам. Салому алейкум, ака Акрамиралӣ. Алейкум басалом, ҷоник, созӣ, ҷоник? Шукри худо, дутиҷи созум. Пагоҳ ҳози одам кам медроя. Иншолло, мешавад ки ҷон Клубшоу, ҳамин 32 ҳазори дигаш мондаги, 10 000 ақлам ай канали та ҷамъ шава. Чӣ ба, ака, ҷавоб наметиҳӣ нависондагиёма? Реалми ҷавоб додестам ку, реали, реали 35 ҷавоб додестам ку, бародарҷон, мумкин надида бошам. Ҷавоб наметиҳӣ, мумкин ҳамин ҳисоб бошад. Карташон Сбербанке? Бале, бале, бародарҷон, карташон Сбербанкай. Картаи худшоне, номрои дастии худшоне, бародари азиз. Веч, извини, тебе можно вам вопрос? Какие вопрос? Ака, канали мужик да партош, Далер офисал ҷуръатда. Нака, бародарҷон, аз як чиайда, шербачо. Ман ҳеҷ каса зора намекунам, шербачо. Як бор суханаш кардам, майла гуфта, напартофт. Дига бас, ака. Салом, ака, созӣ, тинҷӣ? Шукри худо, созам, хубам. Аз мо як гуфтам, гуфтум. Аз ман гуфтум, Далел бародара гуфтум, ша накард. Чӣ кор кунам, бародарҷон? Ака, дига ҳеҷ кара зора намекунем. Кори хайре, бародаро, бояд мо ҳама каса бикунем. И набояд як кас моро бигав, баъд диди вақте ҳам ютуб мебиниш, поделиться ш ки ё ки дар сайтат биги бимонаш. Ҷуръате ку қатъи братай. Хай, бараҷон, ҷурамай братай, не ки ман наметавонам заставить ё ки маҷбурш кунам, ки ту ҳамин корро бикун. Шералӣ Ҳакимов, ҳамин ба хоҳарак як дастгирӣ кунем, беҳади хуб мешавад. Ҳамин хоҳарак 32 ҳазори дигаш мондагӣ ина, бародари азиз. Клубшоу, агар ҳамҷа бошӣ, тамошо карда бошӣ, бидор эфир кун. Ба шумо барор хабари хушро интизорем, ака. Иншалло, иншалло, чӣ ба не? Иншалло, ҳамаш мешавад. Чӣ ба не? Кадоме актив хестагия канали маро сообщество кунад, гап нест. Гап нест. Акай Равшанҷон, чене зӯрасмон? Ман як хоҳари ғариб, шумо аз ғарибӣ. Ки ММ Сафовова, Сафарова ё ки намедонам ка номат чие точно. Закрепить карта чӣ хеле мекунӣ? Нахе, биҷиқ дар болош, вақте менависӣ, дар болош биҷиқ, закрепить мешавад, шербача. Ана чӣ ном дорад? Ҳаминам дар ҳамин ғарибие ки ҷон Сафарова, агар ки мақсад бошӣ, рӯзи диша Москвада ина биё, мерем ҳамунҷа, ҳамунҷа бо иншоалло ки хеле ба чашмои худтон мебинед. Дигар сурата роид мекунам, дар болои экран номри карташ ҳаста, шербача Кулоб, номри карта дар ковер ҳаста, дигар сурата роид мекунам, ӯро биги мон, агар дар ватсап доред, мепартом. Ҳозир Клубшоу дар ватсапат мепартом, бидро як ним соат ҳам бишинӣ, бояд 10 000 дар картаи айчи ти ҷамъ шавад, хуби хуб мешавад. Ина ҳозир роид мекунам. Бояд ҳаминҷо ҳози якта агар боша. Ҳозир биёмуша агар. Ина роид кардам, Клубшоу. Карташа роид кардам. Ҳамун чишай. Коверда ҳастай. Бидор як 10 минут биши дар эфир, хуби хуб мешавад. Беҳад хуб мешавад. Раҳмати калон, апаҷон, гап нестай. Дар эфир бошум, навишта наметавонам. Ба дигар одамо бугӯ, бинависа, закрепить ш ки мешавад. Раҳмати калон, апаҷон. Бозӣ дар воз шоу чӣ гап шид, каттеҷ? Бародари азиз, мо ягон бор ки ягон конкурс понкурс реклама кунем, вообще нафаҳмидам, бародар, чӣ нест, дарвозчао мери, бозӣ чӣ мегӯӣ? Ина бозӣ хоҳарака оператсия, чӣ дар кора бозӣ дарвозчао омода? Раҳмати калон, апаҷон. Кадоме актив хестагия? Бале, бале, ҳама якдигарро дастгирӣ кунем, иншаллоҳ. Акаи Ҳилол, хафо наша, акаҷон, мо чӣ намекунем. Алейкум ассалом, китоби дард. Ҳазор раҳмат ҳаматонда, 32 ҳазораки дигаш монд, як дастгирӣ кунем. Охир ами мегӯян ку гова киштем, ахираш мондаем, думи гов омадем. Чӣ қадр ҷамъ шид сум? Китоби дард 32 ҳазори дигаш монд, бахшиш. Туғре бародарҷон, бахшиш. 32 ҳазори дигаш монд китоби дард. Як дастгирӣ дига ҳама бикунанд, поделиться кунед, шинос, ёру рафиқода, 32 ҳазораки дигаш монд. Беҳади беҳад хуб мешавад, бениҳоят бениҳоят хуб мешавад. Иншаллоҳ. Ҳозир ку беҳади беҳад, бовар кунед, хуб хуб мешавад, як дастгирӣ дигаш кунем. Так. Ой, шербача, ягон чи нависида бояд бихонем ша. Бародари азиз, ҳама касе як як дастгирӣ кунед, тамом. Як дастгирии хуби хуб кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Бениҳоят бениҳоят хуб мешавад. Ками ками дигаш мо, бародари азиз, беҳад камаш мо, як дастгирӣ кунем. Бародаро, беҳад одам кам шид, хеле кӯҳон. Э, Далер, ту мардаки, акаҷон. Хита гирифтай, бо аймара намехонӣ, биза бирае. Намина биромад. Далер, биги я поделиться ш ку, я чиш ку. Ба худо тари чи тари намешава. Биги Далер кӯҳон. Ку шербача, биги я поделиться ш ку. Биги ки я видео. Шербача ҳам. Барои дар дигар телефоно надидам. Рафтем, шербачаҳо. Як дастгириш кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Хоҳарака як дастгирӣ кунем. Ба худо беҳад хуб мешавад. Ку шербачаҳо рафтем. Чӣ гап шид, ку Абдураҳим бобо, ҳеҷ кара нахондем. Салом, бародар, барори кор, гап нест, шербача. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат боша. Ҳаматон, бародари азиз, камтар бахшиш. Барори кор, бародари азиз, ҳаматон ҳаматон барор мехоҳам. Чанд минут дига, 55 шид, 5 минут дига местем, шербачаҳо, мебурем, ака. Рафтем, бародари азиз, як дастгирӣ кунем, хуби хуб мешавад. Бародаро, бо номраша мегӯям: 926 398 57 37. Бо мегӯям, бачаҳои азиз, кадомед ки мехоҳед, марҳамат, шербачаҳо, дастгириш кунед. Касе ки метавонед, чанд қай ки метавонед, бародаро. Хос ба хотири Аллоҳ. Беҳади беҳад хуб мешавад, ба худ дастгирӣ кунед. Каме каме дигаш мо. Аллоҳ шифо диҳад ин духтарҷона. Омин, омин, шербачаҳо, омин. Каме каме дигаш мо. Иншоалло, дастгирӣ ҳама кас якҷоя мешавем. Суст сустай дастгирӣ, беҳад сустай. Беҳади беҳад суст. Канали Далер Офисиал омем, чӣ гап? Гап нест, шербача Фирдавс ТВ. Гап ҳамин, бародарои азиз, ҳамин хоҳарак оператсия кардан дар кор, як ҳама каса дастгирӣ кунед. Хоҳарак дар куҷо? Ҳай бародар, дар шаҳри Москва, ҳай бародарои азиз, дар шаҳри Москва. Биё, бародарои азиз, 3-4 минута мо дамҷа мешинем, як чӣ мекунем, бисту чанд нафарем, як гуфта як бозӣ ташкил мекунем. Касе ки кори хайра дар кадом номер, ина номераш нестагиам, закрепить кардагиам ку, бародарҷон, 926 398 57 37. Як бозӣ ташкил мекунем. Касе ки хайр мекунам, як плюс мона. Сумта нанависа, просто плюс мона барава. Не ки действительно просто плюс не, касе ки кардам хайрша, якта ҳамун чӣ кунем, чӣ ном дорам? Як плюс монем, барем, бародари азиз. Ку чанд плюс мешавам ҷа, ку бинем. Рафтем ку, шербачаҳо, ина рафтем. Ина Фирдавс ТВ, уже гапат надорам, ина Фирдавс ТВ рафт уже. Лекин чисто от души касе ки кори хайр кард, ҳамо бимона. Просто не, мақсад ради худ нишонтӣ не. Мерем, чанд плюс мешавад? Салому алейкум, Ӯзбекистон, салом алейкум, басалом, мардуми Ӯзбекистон, алейкум салом. Мебинем, ку чанд плюс мешавад бозӣ, чанд плюс. Ина дута шид уже. Рафтем, рафтем, 25 нафарем. Рафтем, бародарои азиз, як дар 26 нафар шудем ку. Чё-то суст, значит, бисту чанд нафар тамошо киста буда, тамом. Фирдавс ТВ дуюм плюс шамо, значит, ду бор хайр кардагӣ. Нуриддин Азизов, ина Нуриддин Азиз, ина плюсҳо беҳад бисёр шудааст ку, бародарои азиз, ку рафтем, ҳама рафтем, рафтем. Дастгирӣ фақат. Сарвиноз, салом, чанд сум шид общий? Общий, короче, сиву чанд ҳазори дигаш монд. Сиву чанд дега мондагӣ, да, 32 буд, чанд буд, ҳозир намедонам, напай Сарвиноз. 67 000. Общий 67 000 шуда, ина плюс Муҳаммад, гап нест. 67 000 шуда бошад, ина ҳозир як бор бо ҳисобаш мекунам. Инама 67 кунем. 31 ҳазори дига мондагиай. Хулоса, бародари азиз, 31 ҳазори дига. 31 ҳазори дигаш мондагӣ. Як намедонам, аз мардуми бозор як кас, як бародаре ки чандин хайрода хайр мекунад, занг зад, гуфт ки ҳозир ку мебинем. Ку, бародари азиз, як дастгиритонро фаромӯш накунед. 31 ҳазори дигаш монд. Фаҳмо, иншоалло мешавад, иншоалло, иншоалло. 31 ҳазори дига че, қариб 30 нафарем, ҳамин як дастгирӣ кунем, мешавад, иншоалло, як дастгирии дига, иншоалло. Ку як шеъртон бинам ку, ба пеш. Бародари азиз, ку як дастгиритона шерона, далерона дастгирӣ кунед. Далерона, як дастгирӣ далерона кунед фақат. Ҳозир бояд ки Клубшоу дар прямой эфир боша. Ҳозир медорем, Клубшоу дар прямой эфир боша. Ҳозир мебинем, бародари азиз. Клубшоу агар боша, зури зур мешавад. Не, прямой эфир накардааст ҳоли ӯ. Клубшоу прямой эфир накардааст. Не, накардааст. Мумкин ягон ҷои хуб наёфтагист. Ку, шерабачаҳо, як дастгирӣ кунед. Ё таи 68 000 шудааст. Ку рафтем, бародарои азиз, як дастгирӣ. Ба пеш, ба хотири Аллоҳи меҳрубон бетараф набошед. Бале, бале. Таи 67 474 шид. Ку, шерабачаҳо, як дастгирӣ мекунем. Хуби хуб мешавад. Уже соатам 11 шав шид. Беҳади беҳад хуб мешавад. Як дастгирӣ кунем, бениҳоят хуб мешавад. Я Аллоҳ. Хайр, бародарои азиз, биё эфирам мекушем, одамам камай. На, чӣ ном дорад? Чӣ гуфтане? Ҳазор раҳмати калон. Шояд, ки баъди эфир касое, ки видеоро тамошо мекунем, бародари азиз, бо мегӯм, ки номерош мақсад ҳаминҷа ҳастай, номерое, ки ҳами ака ҳастай, бадроен: 926 398 57 37. Равшан Ибодович мебурад, шербачаҳо. Кадоме ки хайр кардан мехоҳед, салом ба мардум. Алайкум басалом, Парвина Давлатова, алайкум басалом. Касое ки хайр кардан мехоҳед, ина бадроен, хайраи худтон бароям хоҳарак бирасонед, ки рӯзи душанбе, иншааллоҳ, ба хости Аллоҳ оператсияш мешавад. Иншоаллоҳ, 31 ҳазори дигарро ози мо ҳал мекунем, оз мо занг мезанем. Ана, чӣ ном дорад? Бо дигар ҷода, иншоаллоҳ, ки 31 ҳазори дига ози байбозор, раису усу ҳама каса, бародари азиз, чиш мекунанд. Чӣ ном дорад? Иншоаллоҳ, ки дастгирӣ мекунанд, 31 ҳазорро ҷамъ мекунем. Рӯзи душанбе, ба хости Аллоҳ, агар Москвада бошам, насиб, аввалан Худованд хичай, иншоаллоҳ, мерем. Ана, чӣ ном дорад? Видео мекунем, бо дар оҷам нишонтон медиҳем, ки ина омадем, мақсад, видео кардем. Ҳамаш ба дастгирии шумо мешавад, бародарон. Зор раҳмат, бародарҷоно. Ина бародар худаш ҳамҷа ҳастай, навиштааст. Ҳамаш мешавад фақат ба дастгирии шумо. Бо мегӯм як бор дига, ҳазор раҳмати калон, шербачаҳо, барои дастгиритон, барои бо як бор дига ҳазор раҳмати калон, шербачаҳо. Худованд нигаҳбонтон бошад, ҳар ки ҷое ҳастен, ҳастем. Боқӣ Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон. Ягон саволо бошад, ягон чӣ бошад, номерои ватсап ман медиҳем, дар номерои ватсапон занг бизанем. Ҳама вақт дуогӯ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.